яке аз достонҳои Абулқосим Фирдавсиро барои бинандагон қироат намоед. чӯ аквонш аз дур хуфта бидид, яке бод шуду то баду дар расид, замин гирд бубриду бардошташ, зи ҳомун ба гардун барафрохташ. ғамӣ гашт Рустам чӯ бедор шуд, саре пурхират пур зи тимор шуд. або хештан гуфт деви палид, яке дом чунин бар ман густарид. на гударз монад, на хусрав, на тус, на тахту кулоҳу на пилу на кус. бад ояд ҷаҳонро аз ин кори ман, чунин тира кӯ кард бозори ман. чӯ Рустам биҷунбид бар хештан, чунин гуфт аквон ки эй пилтан, кӯяк орзу кун ки то аз ҳаво, куҷо ояд акнун фиканданд ҳаво. сӯи обат занам ар сари кӯҳ, куҷо хоҳӣ гашт дур аз гурӯҳ. чӯ Рустам ба гуфтори ӯ бингарид, тан андар кафи деви вожуна дид. ҳар он чӣ гӯямш ҷуз он кунад, на савганд донад на паймон кунад. гаре дун гӯям ба дарё фикан, ба кӯҳам занад бадгӯҳар аҳриман. ба кӯҳам занад то шавам рез рез, бадон то барояд зи ман растахез. ба дарё мабодо ки андозиям, кафан синаи моҳиён созиям. ба кӯҳам бизан ки то баброн шир, бубинанд чанголи марди далер. ба дарёи жарф андар андохташ, чунин чун шунидаш дигар сохташ. ҳамин аз ҳаво сӯи дарё расид, сабук теғи тез аз миён баркашид. наҳангон ки карданд оҳанги ӯй, бибуданд саргашта аз ҷанги ӯй. зи дарё ба мардӣ ба берун кашид, ба саҳро расиду ҳомун бидид. ситоиш гирифт офаринандаро, раҳонанда аз бад тани бандаро. дигарбора аквон баду бозхӯард, нагашти сер аз набард. бирасти зи чанголу чанги наҳанг, ба дашт боз омадӣ печон ба ҷанг. бибинӣ ту акнун ҳамон рӯзгор, ки дигар насозӣ ба ман корзор. бипӯшид дев чашмон ханда кард, ки абри саморо пароканда кард. таҳамтан чӯ медид гуфтори дев, баровард ҳамчун шери ҷангӣ ғирев. зи фитрок бикшод печон каманд, барохехту омад миёнаш ба банд. бупечид ба зину гурзи гарон, барохехт ҳамчун путки оҳангарон. бизад бар сари дев ҳамчун пили маст, мағзу сару пояш ба ҳам дар шикаст. фуруд омад обгун ханҷараш, барохехт аз тан бубрид сараш. то мардевро мардуми бад шинос, касе кӯ надорад худоро сипос. касе кӯ нарафт бо раҳи мардумӣ, зи девон шумораш машмараш зодамӣ. агар паҳлавон буд зӯрманд, ба бозу ситабр ба боло баланд. гавон хон аквон деваш махон, абар паҳлавони бигардон забон. ки донад дар ин гумбади тезгард, ки чанд сур асту чанде набард.